аз оғози соли равон то ҳоли ҳозир маротибаи дуввум мешавад ки барномаи ҷонибдории инкишофи иҷтимоӣ манотиқи кӯҳистони бунёди оғохони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон барои рушди соҳаи занбури асалпарварии вилоят оилаҳои занбури асалро дастрас менамояд. Ин навбат аз вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон наздики 200 қутии занбури асал ба муддати 3 рӯз тавассути нақлиёти автомобилӣ ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон оварда шуд. Манучер Қадамшоев, директори ширкати сайёҳии Бадахшон Тревел гуфт ки ширкати онҳо ҳамчун барандаи тендер имсол дар марҳилаи аввал 195 оила ва айни ҳол бошад 295 қутии иловагии занбури асалро ҷиҳати рушди соҳаи занбури асалпарварӣ вориди вилоят намуданд. қайд гардид ки ин миқдори занбури асал дар байни занбури асалпарварони ноҳияҳои Рӯшону Шуғнон, Рошқалаву Ишкошим ва шаҳри Хоруғ тақсим карда мешавад. Бахтул Мамадғозиев, роҳбари гурӯҳи занбури асалпарварони ноҳияи Шуғнон, қайд дошт ки гурӯҳи онҳо аз 22 нафар занбурпарвар иборат буда дар марҳилаи ҳозира аъзоёни гурӯҳ тибқи дархости пешакӣ бо 6 оилаи занбури асал таъмин гардиданд. Зиёд намудани масоҳати кишти юнушқаву ришқаро ба хотири рушди соҳаи занбури асалпарварӣ дар вилоят тавсия дод. Оилаҳои занбур барои 5 ноҳияи Бадахшон оварданд. ҳар як ноҳия 60 оила занбур ташриф шуд. барои ҳамон одамои ҳамин занбурро тақсим мешаванд ки таҷрибаи кофии қатъии занбурпарварӣ доранд. барои ҳар як занбурпарвар дар оянда мо ният дорем ки мақсади асосӣ барои ҳамин занбурро киш кардани зироатҳои олезӣ, зироатҳои испарсит, зироатҳои кишоварзӣ, ҳамкорӣ бо барномаи ҷонибдории МСДСП, ҳукумат, агролизинг ва дигар идораҳое ки ҳамин соҳа қатъи сару кор доранд барои сархал додани занбур дар оянда мақсад ҳамин ки занбур он барои худ ягон маводи зарурӣ ҷамъ кунад. ноҳияи Шуғнон аз ҷиҳати масоҳат ва ҷойгиршавии ҷуғрофии худ ҳамчун минтақаи қулай барои рушди соҳаи занбури асалпарварӣ ба ҳисоб рафта, танҳо дар маркази ноҳия беш аз 10 хоҷагии занбури асалпарварӣ ва истеҳсоли асал машғуланд. Азиз Маъруфбеков, сокини деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Поршиневи ноҳияи Шуғнон, зиёда аз 40 сол аст ки ба парвариши занбури асал машғул мебошад. Ба гуфтаи Азиз Маъруфбеков, солҳои пеш дар собиқ савхози Водии Алай ба парвариш ва истеҳсоли занбури асал машғул будааст. наздики 30 сол мешавад ки ҳамроҳи бародараш ба рушди соҳаи занбури асалпарварӣ машғул буда дар ин сам шогирдони зиёде тарбия намудааст. дар хоҷагии шахсияш айни ҳол бошад 50 қутии занбури асал парвариш гардида, ҳамасола аз ҳар қутӣ ба ҳисоби миёна то 20 килограмм асали аз ҷиҳати экологии тозаро истеҳсол намуда ба фурӯш мебарорад. қарор аст ки сафи занбури асалпарварони ноҳия ҳамасола рӯ ба афзоиш ниҳода дар қатори беҳтарин асалпарварони вилояти ҷумҳурӣ бо маҳсулоти тару тозаи худ дар ҷашни иди асал ширкат хоҳанд варзид.